соҳибкасб намудани фарзанд масъулияти падару модар буда. Барои дар зиндагии мустақилона мавқеъ пайдо намудани кӯдак аз зинаҳои аввали ташаккулёбӣ бояд андеша кард. Бахусус барои духтарон катбонуи хуб шудан ки дар корҳои рӯзгордорӣ фаъоланд муҳим арзёбӣ мегардад. Вақте аз хурдӣ дар дили наврасон завқи ҳунаре роҳ меёбад, бо гузашти солҳо таҷрибаашро ташаккул дода зиндагии хубу арзандаро барои худу наздикон таъмин менамояд. маҳз бо дар назар дошти ҳамин омил дар маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе маҳфили рӯзгордорӣ таъсис дода шудааст. Дар ин ҷо ба таълимгирандагон ҷобаҷогузории дурусти ҷиҳози хона, фарҳанги меҳмондорӣ, кор бо ашёҳои ошхона, тарзи омода намудани таомҳои милливу аврупоӣ, гулчақанду шириниҳои гуногун ва ба ин монанд ҳунарҳо омӯзонида мешавад. дар ҳар як гурӯҳ 10-12 нафар иштирок мекунанд. Духтаракон дар муддати хеле кӯтоҳ ҳунарҳои гуногунро ёд мегиранд. омӯзиши касбу ҳунар дар чунин шароити мусоид ройгон сурат гирифта, ҳамарӯза дар дубаст дарсҳо гузаронида мешаванд. ҳатто хонандагони синфҳои ибтидоӣ дар ин гурӯҳҳо шомил шуда, аз хурдсолӣ ба осонӣ аз уҳдаи омода кардани таомҳои гуногун мебароянд. раванди дарс барояшон шавқовар гузаронида шуда, нозукиҳои катбонугиву рӯзгордорӣ ба пуррагӣ барояшон омӯзонида мешавад. бахусус дар соатҳои фориғ аз дарс ҷалби кӯдакону наврасон ба ин гуна марказҳо самарабахш аст. ман ҳоло дар маҳфили рӯзгордорӣ таҳсил карда истодаам. аллакай тарзи омода намудани якчанд таомҳоро омӯхтам. мехоҳам катбонӯи хуб шавам. таътили тобистонаамро беҳуда намегузаронам ва ҳунар меомӯзам. ба ҳамсолони худ мегӯям ки биён касбам омӯзанд. таълимгирандагон дар баробари таҳсил дар макотиби миёна соҳибкасб гардида соҳиби дипломи иловагӣ мешаванд. бо кори доимӣ ва музди хуб таъмин гардида ба корҳои беҳудаву кӯчагардӣ ҳам вақт намеёбанд. омӯзгорон дар баробари таҷрибаи рӯзгордорӣ миёни ин гул духтаракон эҳтироми атрофиён ва ба қадри вақт расиданро тарғиб мекунанд. яъне гуфтан мумкин аст ки давоми 3 сол ин афрод аллакай ҳамчун катбонӯи хуб ва кӯмакрасони модар ба камол мерасанд. дар марказ дар давоми 3 сол таълимгирандагон шаҳодатнома мегиранд. метавонад ки ҳам донишҷӯ бошанд ё ки ҳам хонандаи мактаб бошанд. дар ягон ҷои аловида иловагӣ корхонаҳо ҳастанд. фаъолияти худашонро давом диҳанд. дар баробари таҳсил метавонанд соҳиби ҷои кор шаванд ва маоши хуб гиранд. новобаста аз сину сол соҳиб ҳунар будан хуб аст. вақте кӯдак аз хурдсолӣ паи омӯзиши касбе мешавад, дар рӯҳияи созандагиву зебоипарастӣ ба камол мерасад ва албатта нафъи ин гуна фарзандони кордон дар ҷомеа хеле зиёд аст. бо боварӣ метавон гуфт ки аз ин истеъдодҳо метавон ҷомеаи тавонову рушдёфтаро интизор шуд.